салом дӯстони азиз, рӯзи ҳама бахайр шодӣ боша. ва Темур Раҳимов бародари мо имрӯз моро хела сару гарданмоно болои боло кард, дар байни дига мардуму дига миллат парчамоно боло бардошт. барои мо чемпиони дунё Темур Раҳимов. ака дӯсти азизам, акаҳоам хурсанд шидан. бо ин бародармо Рӯзибеки Файзалӣ дар худи айни тӯй даем. телефона прамои эфир мондаам михелу бай хондесана гӯштини хита нигоҳ дора ки чӣ гап мешава гуфта. сарбаланд боши бародари азизам, худованд бозам аида зиёд дар қуллаҳои баланди варзиш боши. ҳама вақт дуогӯи ҳамеем ки поку парвардигоро саломатӣ дар ҷои аввал бошаву парчами миллатанам хел то умре ки ҳастанам хел баланд бардорӣ. сарбаланд хунобод боши. мо интизори туем. худованди бузург соҳ саломат баргашта биёй, иншолло ки бо дидорбинӣ кинему суҳбат ай пеш кинем. худованд ёру мададгорат. боварка дига ҷои гап нест. сармон дар осмон расид. и хирсандиро намегӣ, хирсандӣ ҳадду канор надорад. мо интизори шумоем. биёен ҳама каса якҷоя бо дар тоҷикистони азизмон хушиву хирсандӣ кинем. зиндаву сарбаланд боши бародарам Темурҷон. худо нигоҳбонат. зинда бош. ассалому алайкум ба кулли мардами муҳоҷир. хабари хуш дорум тона. нафароне мехоҳанд ки граница бигзаранд. ин рақамо ширкати Муҳиддин дига граница мебаранд шуморо. шумоам рақамота занг бизанед, маълумоти паррара ба шумо мефаҳмонанд. албатта барои пешрафти кори ҳар яки мо шумо бояд ки мо документ дошта бошем, бояд ки ай граница бигзарем. ин рақамошон маҳрамат занг бизанед ва аллакай бачаҳо рафта омадестиянд. мега ки мо рафтем омадем ҳама тинҷ фоиза мо рафта омадестем, мега ҳама тинҷ аст 100%. маҳрамат занг бизанед, шумоам бирен граница соҳ саломат бигзарену биёед. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо бародарои ғарибам. худо нигоҳбон.